нахи карточка. Продаждон дига я мошинчаи чоткӣ ба дӯстовони Mercedes E-класс. Тамошо кунем фақат мошинча Mercedes E-класс 2009 нигоҳ кунинда ба ҳамиша чоткӣ бадай. Мошинча иловша мебинем я. Ин мошинча солиш 2009 солона уҷат утилизатсия ҳамаи чиз 100% дора. Продаждон ҳозир я салонша мебинем бо мошини Mercedes E-класса. Мошинча нигоҳ кунинда автоматай. Мошинча нигоҳ кунед. Ин мошинча бисёрш панама надорад, нигоҳ кунед. Ин мошинча дора. Мошина солиш 2009 солона уҷат утилизатсия дора. Моторш надака. Моторш 7.5. Продаждони азиз, мошина қафоша нигоҳ кунеда Mercedes E-класс 350. Қафош куна хеле пистача баронаида чоткия. Продаждони азиз, касе агар на мошинча харида боша, мошинча Mercedes E-класс 2009 харида боша, дар ҳамин номеро занг бизанад 905 05 08 00. Занг бизан. Ин мошинча худаш ака 111,000 сомон харидагиай, 110,000 сомон мега, хай бо муомила мекунем мега. Саростима фурӯши ака ҷуноб. Занг бизанем бо муомила кунем хатиш. Мошинча состояниш девунагиай, моторш 7.5 Mercedes E-класс. Продаждони азиз, я мошинчаи дига Opel Hatchback. Мошинча нигоҳ кунед ранги куклайда, нигоҳ кунеда. Мошинча девунагии баъд солиш 97. Ҳозир я балоноша мебинем. Балонош 90-80% аста. Нигоҳ кунед. Мошинча солиш 97, солона уҷат утилизатсия ҳама чӣ кардаги нав друзуш мешава мега. Мошинча чоткиайда, хешучаи тоза. Нигоҳ кунед, солиш 97. Моторш 1.6 инжектор. Нигоҳ кунеда. На, механикай. Салониш тоза, хешу, ранги салони килонка баронаида. Чоткиай салоншани. Нигоҳ кунед, моторш 1.6 инжектор механика. Қапушани Opel Hatchback. Азиз, касе агар на мошинчаи Opel Hatchback харида боша, солиш 97 харида боша, дар ҳамин номеро занг бизанад 917 80 80 20. мошинча состояниш девунагӣ бадай, моторш 1.6 инжектор, тоқа бензин қатия. дар ҳамин номеро занг бизанед, 35,000 сомонӣ мега, бо муомила меша. Акай Зоир, ина бародарое ки ҳамирӯз омадан правошона гирифтан, соқ саломат. Ин ака бо бармегарданд насиб худо хоҳад тарафи Москва соати 7:30 насиб худо хоҳад поезда. Хай соқ саломат гирифтем, соқ саломат бо бармегардем мерем. Раҳмати калон акай Зоир. Хай наи се бародарай. Инҷа бо як дяткаи дига, инҷа бо ду каси дига. Хай ҳама соқ саломат гирифт правора. Абрат нахай ака. Сафар дорем ба тарафҳои Москва. Худо нигаҳбон ака. Продаждони азиз, нигоҳ кунед, я мошинчаи дига ефтунтунам, мошинча чотки бад тоза ки хиш шуда. Состояниш девунагиай. Ин мошинча солиш 2001 Astra-G Caravan. Мошинча нигоҳ кунед, моторш 1.6 инжектор. Мошинча хиш шучаи тоза, балонош 70-80%. Нигоҳ кунед, чоткиай мошинча. Ин салонша мебинем бо. Ин мошина механикай, моторш 1.6 инжекторай. Нигоҳ кунед, ба самолётак шай. Чотки мошинча, салонш тоза, қафошай багажшай кишодай. Механика. Мошинча чоткиайда, тоза кишо. Девунагии бадайда, соҳибаш мега ки дар ягон ҷои хеле вазвини чи азоб шудаги нест мошинада. Нигоҳ кунед, чотки бадай. Мошинча солона уҷат утилизатсия 1 сола астайда. Мошинча 100% хе чоткиайда, тоза ки хишу, моторш 1.6 инжекторай. Мошинча девунагии бадай, тоза ки хишу. Продаждони азиз, касе агар на мошини Astra-G Hatchback харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанад 915 610 021. ин мошинча чанд та мегӯша ака? 80,000 сомонӣ мега, бо муомила дора. Мошинча муомилаи хуб дора мега, арзон мешавада.
чётки арзон мешавад. Занг бизанед бо муомила мешавад. Бародарҷонони азиз, як таи дигар Mercedes C-чка элегант. Тамошо кунед фақат мошинча. Мошинча нахе ку чётки айда, нақш нахе карточка. Нигоҳ кунед, арзончаи хишу. Мошинча девонаги балонош 50% айда. Нигоҳ кунед. Мошинча Mercedes C-чка элегант. Ҳуҷҷат, солона утилизатсия, ҳамаш солона ҳастай. Ина нигоҳ кунед. Ҳозир мебинем салонша. Бародарони азиз, мотори ин мошин 1.8 механикай. Нигоҳ кунед фақат. Салонш тоза хишу, салонш Mercedes барнеда, Mercedes чизаги. Эш Mercedes девонагиай. Мошинча салонш хишуи тоза кай. Қафои мошинчаи Mercedes C-чка элегант. Тамошо кунед да. Қафошам чётки бад. Бародарони азиз, касе агар най мошинчаи Mercedes C-чка элегант харидор бошад, дар ҳамин номеро занг бизанад. 880 62 33 00. Бародарҷонон, ин мошинчаро саростима фурӯшӣ айда, Россия рафтани ай. Аз ҳамин сабаб саростима ай. Мошинча нархи карточка мондаги ай. Чанд ҳам мегӯша ка? Чанд ҳам мегӯша? 39000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Муомилаи суд мешавад, саростима айда. Занг бизанед, муомила мешавад. Мошинча чётки, состояниш девонаги. Бародарҷонони азиз, нигоҳ кунед, як мошинчаи дигар хачибеки простой, состояниш соз ёфтам. Тамошо кунед да. Мошинча чётки ай, нигоҳ кунед. Айлавша мебинем. Нигоҳ кунед. Ҳозир я балонша мебинем. Балонош 90% айда, 90 мешавад. Нигоҳ кунед мошинчаро. И чашковаш барои чидаги нестай. Хеле рехтаги нестай да мақсад. Задаги надо. Ин салонша мебинем бо. Ин мошинча моторш 1.6 механикай. Мошинча солона ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чӣ дора. Салонш тоза хишвай, нигоҳ кунед да. Нигоҳ. Ина қафои мошинчаи хачибек. Нигоҳ кунед да. Ҳозир ина қафошавӣ мекунем, қафоша мебинем. Ина чашковаш. Ин чашковаша нигоҳ кунед. Задаги падаги барои нестай. Нигоҳ кунед. Падаги чани соза. Мошинча созайда чашковаш. Мошинчаи хачибека ҳозир ина задид мекунам, хитон бинед да. Моторш 1.6 простой. Овозша нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед да. Мошинча моторш созайда, нигоҳ кунед. Мошинам солиш 1996. Солона ҳуҷҷат утилизатсия дора. Ремонтиш качка. Гази бензина. Нигоҳ кунед. Тоза хишвайда, нигоҳ кунед. Бародарҷонони азиз, касе агар ин мошини хачибек простоя харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанед. 935 56 56 70. Мошинча состояниш созай. Хеле рехтаги мошин нест да. Созай. Ин мошинча чанд ҳам мегӯяд ка? 37000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Мошинча солона ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чӣ тайёр айда. Чашковаш задаги рехтаги нест. Занг бизанед, 36000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Бародарҷонони азиз, як мошини дигар Opel Astra G. Мошинча тамошо кунед. Як таи дигар 99 солаи мошинча. Солона ҳуҷҷат, утилизатсия дора. Мошинча хишу, нигоҳ кунед, ҳозир я балонша нишонтон метавонам. Балонаш 70%, 60% да. Нигоҳ кунед. Я салонша мебинем бо. Ин мошинча моторш 1.6 простой. Нигоҳ кунед. Салонаш тоза хишвай. Утилизатсия солона ҳуҷҷат дора я сола. Нигоҳ кунед, салонш тоза хишу, чётки. Чам чётки яки хишвай. Ина ҳозир я багажшави кам мебинем. Багажш девонаги бадай. Нигоҳ кунед, хати запаска бо чашковашам созай. Тайёр ай мошин. Гази бензина ин мошин. Бародарҷонони азиз, касе агар ин мошинчаи Astra G солуш чанда яка 99 харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанад. 011 96 64 64. Занг бизанед. Мошинча чанд ҳам мегӯяд ка? 57000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад.
Мошинча мотор простой ай. Салона уҷат утилизатсия ҳамаи дора. Занг бизанед бо муомила кунед. Ин мошинча хеле ягон рӯшдадагӣ нестай, краси карги ай. Нигоҳ кунеда. Балонош на 80% айда. Чотки балон дора. Нигоҳ кунед. Мошинча ила ошози. Қафои мошини Хачибек. Нигоҳ кунеда. Чотки мошинча. Зи мошини Хачибека салонш мебинем. Ин мошинча моторш як 6 камтар масъала мехода, аммо ҷойш ҳалиш мекунем. Соз мешава. Агар гапотон туғми бигирад, мега хад моторш соз кам метим, аммо ҷой масъала мехудагиша. Мошинча моторш як 6 солш 1996. Бародарҷоно, нигоҳ кунеда. Ин мошина чашкош айхча нигоҳ кунед. Чотки айхчада оригинал. Моторш як 6 на моторш нигоҳ кунед, то заки хишру. Моторш ай сабаби ами калсаш чай масъала мехора. Созиш кам метасои буш агар нақш туғми бигирад. Нигоҳ кунед ҳардаш чашко айла вавило айхча мошина. Ина моторш нигоҳ кунед. Чотки то заки хишру. Тои қафош нигоҳ кунед. Оригинал айхча тоза айда, рихтагӣ нест аммо. Ин лав чашкаш, не чашкаи дигӣ мигиш. Чашкои қафошай мазадагӣ рихтагӣ нест айда, созай. Бародарҷонони азиз, касе агар ин мошинчаи Хачибек солаш 1996, мошинча моторш як 6, чотки то заки хушро харидор боша, дар намин номеро занг бизанад 933 43 05 08. Занг бизанед 32,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Ин мошинча состоянияш соз айда мақсад. Бародарҷонони азиз, як мошини дигар карвани простой. Мошинчаро тамошо кунед дигар. Деунагия нигоҳ кунеда, паҳми хушбӯи буландаки чотки. Мошинча балонш мебинем. Балонш 50%, наки мервада мақсад. БУ. Нигоҳ кунед мошинча. Чотки солуш 97, 1997. Моторш як 6 простой. Я салонш мебинем бародарҷоно. Ин мошинча механика айда. Механика моторш як 6, механика салонш тозайхай, багажи калон доштай. Нигоҳ кунед салонша. Салонш чотки бад. Қафои мошинчаи карван. Нигоҳ кунеда. Қафошина. Бародарҷонони азиз, касе агар ин мошинчаи карвани простой харидор бошад, дар намин номеро занг бизанад 911 02 75 02. Мошинча солш 97, салона уҷат утил ҳама чиш 100% айда. Мошинча 38,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Бародарҷонони азиз, як мошинчаи фул ёфтагӣ метавонад тамошо кунед фақат Toyota Axion. Мошинча деунагӣ бадай, моторш як 8, аммо гизаловуш айда мошинча. Нигоҳ кунед фақат. Нигоҳ кунед. Чотки мошин илавулавуш. Мошинча солш 2007, салона уҷат, утилизатсия, ҳамаи чиш каргия. Ман чотки айда, салонаш состоянияш деунагӣ бадай мошинча. Не илавуш мебинем бу. Бародарҷонони азиз, қафои мошинча биненда. Чотки бадай мошинча, нахе кам кредне қафош. Ин мошинча фақат бензин қатия, газ омандагӣ нест, бензин қатия. Бародарҷонони азиз, соз я салонш мебинем. Салонш чотки бад, нигоҳ кунед фақат. Нигоҳ. Салонш то заки хушбӯ, Toyota Axion. То заки хушбӯи, нигоҳ кунед. Мошинча чотки моторш як 8. Бародарҷонони азиз, Toyota Axion ҳозина заводид мекунем. Нигоҳ кунед. Чихе заводид шид, овозша нигоҳ ки чотки бадай. Нигоҳ кунед. Бародарҷонони азиз, касе агар ин мошинчаи Toyota Axion харидор бошад, дар намин номеро занг бизанад 988 311 557. Мошинча состоянияш деунагӣ, моторш як 8 ин мошинча. Ин хелио камёб айда. Ин мошинча 95,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Мошинча нигоҳ кунед. Лавуш моторш як 8 занг бизанед 95,000 сомонӣ мега бо муомила мешавад. Қатчи гап занон кардем. Тоқа бензин қатия, газ омандагӣ нест.